салом дӯстони азиз, чӣ хеле ки яре ки мо ву шумо медонем, имрӯзҳо қариби дар тамоми давлатҳои рӯи олам паҳн шуда истодааст коронавирус. Ҳазорҳо нафар ба ин беморӣ гирифтор шуда ва чандин ҳазорҳои дигар аз ин беморӣ ҷони худро аз даст дода истодаанд. мавзӯи асосии имрӯза дар ин видео. озода раҳмон, раиси дастгоҳи иҷроии раисҷумҳурии тоҷикистон дар бораи коронавирус, нарх, муҳоҷирон ва ҳабсҳои ғайриқонунӣ. пеш аз оғози барнома кӯтоҳ гуфта мегузарем, то имрӯз дар кадом давлатҳо чанд нафар ба бемории коронавирус гирифтор шуда, чанд кас шифо ёфта ва чанд нафари дигар ҷони худро аз даст додаанд. ба бемории коронавирус гирифтор шудагон то 30 марти соли 2020 ҳамагӣ дар ҳамаи давлатҳо то имрӯз шумораи ба коронавирус гирифтор шудагон ба 731389 нафар расидааст. шумораи ҷонбохтагонро бошад дар дунё 31045 нафарро ташкил медиҳад ва шумораи шифоёфтагон бошад 143107 нафар. ва топ 10 давлатҳое ки шумораи ба вирус гирифтор шудагонашон бисёртар мебошад. дар амрико шумораи ба беморӣ гирифтор шудагон 143055 нафар, ҷонбохтагон 2513 нафар ва шифоёфтагон бошад 4865 нафарро ташкил медиҳад. италия шумораи беморон 97689 нафар, ҷонбохтагон 10779 нафар ва шифоёфтагон 13030 нафар. чин шумораи гирифтори бемории 82156 нафар, ҷонбохтагон 3308 нафар ва 75911 нафар шифоёфтагон. испания беморон 80110 нафар, ҷонбохтагон 6803 нафар, шифоёфтагон 14709 нафар. германия беморон 62435 нафар, ҷонбохтагон 541 нафар, шифоёфтагон бошад 9211 нафар. фаронса беморон 49723 нафар, ҷонбохтагон 2611 нафар ва шифоёфтагон 7226 нафар. эрон беморон 38309 нафар, ҷонбохтагон 2640 нафар, шифоёфтагон 12391 нафар. великобритания беморон 19784 нафар, ҷонбохтагон 1231 нафар ва шифоёфтагон 151 нафар. швейтсария беморон 14944 нафар, ҷонбохтагон 300 нафар, шифоёфтагон бошад 1823 нафар. дар белгия бошад шумораи беморон 11899 нафар, ҷонбохтагон 513 нафар ва шумораи шифоёфтагон 1359 нафар. ва дар русия бошад имрӯз шумораи ба коронавирус гирифтор шудагон то 1836 нафар расидааст. 9 нафари дигар ҷон бохта ва шумораи шифоёфтагон бошад 66 нафарро ташкил медиҳад. украина шумораи беморон 475 нафар, ҷонбохтагон 10 нафар ва шифоёфтагон 6 нафар. қазоқистон шумораи беморон 294 нафар, 1 нафар ҷон бохта ва 20 нафари дигар шифо ёфтааст. ва дар беларусия бошад шумораи беморон 94 нафарро ташкил намуда, то ҳол ҳеҷ кас ҷон набохтааст ва 32 нафари дигар шифо ёфтаанд. мегузарем ба хабари асосии барномаи имрӯза дӯстон. озода раҳмон, раиси дастгоҳи иҷроияи раисҷумҳурии тоҷикистон мубориза бо коронавирус, ҷилвагарии нархҳо, ҳифзи ҳуқуқи муҳоҷирон ва пешгирии шиканҷаю ҳабси ғайриқонунии шаҳрвандонро аз ҷумлаи масъалаҳои муҳим хонд, ки додситонӣ бояд ба он таваҷҷӯҳи зиёд кунад. озода раҳмон бо зикри хавфи эҳтимолии паҳншавии бемории COVID-19 ё худ коронавирус аз Юсуф Раҳмон, додситони кулли Тоҷикистон хост назорати иҷрои қонунгузориро дар самти сарҳад, нақлиёт, тандурустӣ, санитарӣ, эпидемиологӣ, фаъолияти бозорҳои назди сарҳадӣ ва дигар соҳаҳои дахлдорро пурзӯр намояд. роҳбари дастгоҳи иҷроияи раисҷумҳур, ки дар маҷлиси миллӣ роҳбарии кумитаи таъмини асосиҳои конститутсионӣ, ҳуқуқи озодиҳои инсон, шаҳрванд ва қонуниятро ба ӯҳда дорад, инчунин таъкид намуд, ки додситонӣ барои пешгирӣ намудани болоравии нархҳо назоратро тақвият бахшад. ӯ зимни ҷаласаи ахири маҷлиси миллӣ афзуд, ки мақомоти додситонӣ дар доираи салоҳият бо созмонҳо ва мақомоти давлатҳои хориҷии ҳамкорӣ байни идоравиро барои ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои муҳоҷирони меҳнатӣ ва дигар шаҳрвандон густариш диҳад. нигаронии озода раҳмон аз шиканҷа ва ҳабси ғайриқонунии шаҳрвандон. озода раҳмон инчунин аз он изҳори нигаронӣ кард, ки ҳолатҳои шиканҷа, ҳабси ғайриқонунӣ ва беасос ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидани шаҳрвандон низ ҷой доранд. вай оморро мисол овард, ки соли 2019 бо ҳукми суд 173 корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ маҳкум шуданд, ки нисбат ба соли 2018 19.3% зиёд мебошад. аз ин лиҳоз ба мақомот зарур аст, ки ба масъалаҳои зикршуда таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда,
назоратро дар самт низ пурзӯр намояд, хабар дод нашрияи парлумонии Садои мардум аз қавли Озода Раҳмон. назорати иҷрои қонунҳоро дар самти татбиқи сиёсати пуливу бонкӣ, пешгирии зӯроварӣ дар оила, худкушӣ ва савдои одамон, мушкилӣ пардохти саривақтии музди меҳнат аз ҷониби кормандони буҷетӣ дар соҳаи маориф ва тандурустӣ дар баъзе аз шаҳру ноҳияҳо аз ҷумлаи масоили дигаре буданд, ки Озода Раҳмон ба он таъкид намуд. дар мавриди коронавирус, ки моҳҳои охир дар сархати расонаҳои ҷаҳон қарор гирифтаасту то ҳол дар тоҷикистон сабт нашудааст, Юсуф Раҳмон дар ҷаласаи Маҷлиси Миллӣ гуфт: мо ҳар соат бо вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба пешгирии бемории коронавирус мунтазам дар робита ҳастем. Маҳмадсаид Убайдуллоев, раиси Маҷлиси Миллии Тоҷикистон, дар мавриди коронавирус гуфт, ки он ба мушкилии иқтисодию сиёсӣ табдил ёфтааст. имрӯзҳо коронавирус аз таъиноти биологӣ ё гигиенӣ ба проблемаи иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва сиёсӣ мубаддал гардида ҷомеаи ҷаҳонро ба ташвиш овардааст, изҳор дошт Убайдуллоев. ӯ бо таассуфӣ афзуд, ки айни ҳол сатҳи маърифат, фарҳангӣ, ҳуқуқӣ боиси нигаронӣ буда, то ҳол бозори дохилӣ аз молу маҳсулот ва дорувории бесифат озод нашудааст. бинобар ин мақомот бояд иҷрои санадҳои ҳуқуқие, ки амнияти маънавӣ, фарҳангӣ, истеъмолӣ, озуқаворӣ ва санитариро ба танзим медарорад, зери назорати қатъӣ қарор диҳад, таъкид намуд Убайдуллоев. ин буд хабарҳои имрӯзае ки баҳри шумо омода сохтем. ба охир мерасад дӯстон. Хайр, то барномаҳои дигар.